дӯстони азиз салом алейкум. Дар рӯи экран боз як машиники дига. Ризвон ТВ 001 дар Инстаграм конкурс мезгаронад. Ризвон ТВ 001 ҳама чиро дисти мада ҳаст. Пули модара 1,700,000ша ба хубӣ барбигардон. 1,900,000 буд, 200,000ша баргардонди. ин голосои худат ҳаст. бародар салом алейкум, сози хубӣ короман аст. Ман як чанд вақт ба шумо ҷавоб надодам. Барои чӣ? Барое ки ман хостам ягон сум ба шумо перевод кунам, чтобы гапи холӣ наша. Барое ки 001 ду шава заншон бизан, ранги одамвори гап бизан. қарз гирифтагӣ ҳастанд, кредит 35% ҳар моҳ супоридесанд. Ризвон ТВ 001 ду рӯз вақт дада. Камакамани боша, розия бародар қатъи хоҳар. ин машиника бовар накунед дӯстони азиз. Одамое ки дар Инстаграм ҳастанд, паҳн кунед. Ризвон ТВ 001 гарантид метавонам баъди ҳамин видео ҳазоро одам мебирояд. Барои ҳамун ба хубӣ агар угроза ҳисоб кунӣ, плеват. Ба хубӣ гуфтесам, баска машиникита. Хорошо? Машиник. Якҷон ташаккур ҳамватанони азиз. Видеоро интизор шунед.